ассалому алайкум дӯстони азиз, апа ва хоҳаракҳои ширини ман, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сиҳату саломат ҳастед. Вай рӯза видеои худмона сар мекунем. Ай тарзи тайёр кардани гулманту ва хонума. Дар рафти видео шумо мебинед ки мо хонумаро чӣ тавр тайёр мекунем, гулмантуро чӣ хел мепечонем ва тайёр мекунем дар мантушница. Ман када будам як чанд қап пеш гулманту када будам, вале дар дег када будам, барое ки ман дар ватан набудам, мантушница надоштам, барои ҳамин дар дег кадам. Ҳозир боша дар мантушница мекунам. даиҷа хачи хеле ки шумо диден, хай зволаро фикр мекунам духтарҳо ҳамаи мо метонем гирифта. Агар ки нафарое боша ки зволаро гирифта натона, каналам дроен, бовар кунед ҳама намуди зволаро гирифтагиён метонен ки дар оҷа шумо бубинен. Ҳамихел хай гуфта мегзарам дар зволамон об, намак, камакак рӯған кардагим, тамом. Ягон чизи зиёдтӣ кардагӣ нестам. Агар хоҳен як дона тухмам андозен, наандозенам ҳеҷ гап надорад. Баъдан зволамона ки гирифтем, мемонем як чанд қадам мегирад, баъд тунук мекунем, хеле рӯған мекунем ша. Начинкаи мо боша кадуро ай тиёрка гузарондум, як-ду дона пиёза дар дарунаш майда реза кардам. Баъд дар даруни фаршмон андохтум зира, мурч, намак, анами приправаҳоро андохтум, якҷоя кардам. Ина дар рӯи хонумамон зволашда мемонем, хел хушрӯвак мепечонем. Дар мантушница мегирем, баъд мепазем. Фикр мекунам ки иқа мушкил нест корш. Хай зиёди аз занҳои мо метонанд. Нафарое ки наметонанд, нишон додани ман барои ҳамон нафарое ки наметонанд, барои ҳамовое. Хай кадоме ки метонад, хуш ба ҳолаш видеоамона агар маъқултон бошад тамошо кунед. Дигари начинкамона бошад духтаро, гӯшти мурғ қатӣ кардам, картошка, пиёз, грудка реза кардаму дар ирам ҳамхел мурч, зира, намак кардаму инам хеле якҷояшон кардам. Дар даруни ҳамон хамир монда хеле хушрӯ печондум. баъди печондан боша дар мантушница мегирем. ман байнша буридам, дрози бад буд, барои ҳамин даиҷа боша зволамонам хеле хушрӯвак тунук кардаму баъд ба ягон қолобак бубурен. ман хай ба ми бакал буридам. ана даиҷа боша гулманту мепечонем. гулмантуи мо ранги роза мешавад духтаро. беҳад хушрӯвай тайёр кунен. кадоме ки гулмантуро дӯст медораву хоҳиш карда буданд, ина баҳри шумо гулманту дар мантушница кардам. Бо я апаҷони мо дар комментария нависиянд ки ман зиёд тамошо намекунам, ҳамин пухтупазои ҳамин самбусатон маъқул шид, ҳамунҷо подписатсия кардам, тамошо кардестам. ман зиёд мехоҳам ки дар каналтон ҳамин мантупечониву самбусапечонӣ ҳамхел чизоро бубинам. видеома таъриф кардиянд ки беҳад видеоҳои нағз, видеоҳои беҳтарин кардестен. беҳад маъқул шуда апаҷони мода. ина апаҷон шумода дар комментария ваъда додам ки видеои дигарӣ мешава, мантупечонӣ мешава мувофиқи хости шумо. ина ин видеоро мувофиқи хости шумо мондам. духтаро шуморо ҳам метавонед ки дар комментария хоҳиш кунед ки чӣ бояд ман тайёр кунам. хоҳиши шуморо дар замин намемонам. диден духтаро чӣ қадар хушрӯ печондум. фикр мекунам ки дар видео хушрӯ нишон додагиём, ягон ҷои нофаҳмоиш нест. айборам хеле оҳистаҳа када мондаистам ки шумо бубинену ёд бигирен. бисёр комментариҳо буд ки апаҷон вақти печонданам хеле оҳиста монем ки мо нигоҳ кунем. оли дар планам ҳаст духтаро, гуфта будем ки самбусаи ҳамун турецкиро оҳистаҳак печон ки мо бубинем. ҳатман тайёр мекунам, шумода нишон метиҳам. бо ина даиҷа хеле намуди гулманту уш боша кулла буридем, иша дрозак. ай кадомеш ки мехоҳем шумода, кадомеш ки маъқул шуда бошад, метавонем ки ай ҳамун намудаш тайёр кунем. ҳазор раҳмати калон духтаро барои дастгириҳо, барои лайку комментариҳо, барои ин қадар суханҳои хубе ки моро менависен. бовар кунед бениҳоят хурсандам.
апа ва хоҳаракҳои ширини ма, дар ин ҷо бошад бозам ширкати атомиро дар шумо тавсия додестам. ана ҳамин хоҳараки мо Розиамоҷон дар ширкати атомӣ кор мекунанд, наставне ки беҳтаринанд. хоҳараки мо нозука дар кора дар шумо мефаҳмонанд. нависен номерои рӯи экран. дар ширкати атомӣ ҳам хеле маҳсулотҳои беҳтарин дорад. аллакай ай маҳсулотҳои ширкати атомӣ ҳамаи занҳои мо огаҳанд. барои ҳамин зиёд дар бораи маҳсулотҳо суҳбат намекунам, чунки аллакай шумо медонед ки чӣ қадар маҳсулотҳои олисифат дорад. Розиамоҷон дар нависен кор кардан дар ширкати атомиро дар шумо мефаҳмонанд. маҳсулот лозим бошад маҳсулот дастрас мекунанд. инам хеле духтарон номероро дар рӯи экран мондум. чӣ савол ҷавобе ки дошта бошед метавонед ки Розиамоҷон дар нависен. Розиамоҷон ҳамаи саволҳои шуморо ҷавоб медиҳанд. аз шумо ҳечӣ намеравад духтаро. як бор занг мезанед ё ин ки менависен, шумо дар мефаҳмонанд рафти кора, чӣ хел маҳсулот дастрас кардан дар кор ура мефаҳмонанд шумода. агар ки шумо хоҳиш дошта бошед кор мекунед ё ин ки маҳсулот дастрас мекунед. агар ки нахоҳед ҳеҷ гап надорад. як занг задан кати бигем ки ягон ҷои мо кам намешавад. ягон саволое ки дар фикри шумо ҳасту ҷавоб надоред метавонед ки аз хоҳараки мо ҷавоб бигиред. ширкати атомӣ ба наздикӣ дар Тоҷикистон офисиална кушода мешавад. барои ҳамин дер намонед. хоҳараки мада муроҷиат кунед. регистратсия мекунанд, якҷоя кор мекунед. хел конференсияҳода якҷояшда рафта иштирок мекунед. дар ин ҷо боша апа ва хоҳаракҳои ширини ман, чӣ хеле ки шумо дидед, ман ду намуди печондани гулмантура нишон додум. ҳар кадомеш ки дар шумо маъқул шуда бошад метавонед ки ҳамон хел печондана истифода баред. ман гулмантура камтар кардам, барое ки ман худам тасмим гирифта будам ки хонума мекунам. баъд яке комментарияҳои шумо дар рафти корам дар ёдам расид. барои ҳамин бохестум инами қаҳак гулманту печондум, то ин ки шумода нишон дода бошам. да барои нишон додани шумо гулмантуҳоро тайёр кардам. давоми звулҳоро боша ҳамаша хонума кардагим. чӣ хеле ки медонем ман дар Россия дар дег када будам, камакак зирбак када будам. дар рӯшам хеле гулмантура монда пухта будам. бениҳоят бамаза шуда буд. ина дар ин ҷо боша мантушницада хушрӯак ина тайёр кардам. дар ин ҷо дар рӯи пилта мондагим хеле дар буғ пухтаеста, оби тагиш ҷӯшидеста. ман фарши тайёр кардагим кадугӣ буду, баъд гӯшти мурғ қати буд. шуморо метавонед чӣ хеле ки худтонда маъқул ам хел аз ҳамон фарш истифода кунем. метавонем ки алаф қати тайёр кунем. алафҳое ки ҳозир баромадагиам пудинаву ана ҷақҷақу намедонам испалоқу хамхали чизо қати метавонем ки тайёр кунем. ина дар ин ҷо гулмантуи мо тайёр шудагия. нигаҳ кунед чӣ қадар хушрӯ. ина ин хонумашам беҳад хушрӯ ба маза омадагӣ буд. тайёр кунед духтаро. ина ҳамаи ҳамин меҳнатҳои мо, заҳматҳои мо ҳамааш барои шумо дӯстони азиз. дар ин ҷо боша духтарако хонаи очам рафтагӣ будам. ҳавая бо камтарак навор кардам. кадоме ки мисол хоҳиш надорад тамошо кардани мисол раҳора ё ин ки влог тамошо кардан намехоҳад, то даромада тамошо кардану ягон комментария ганда навистана тамошо накунед. дар давоми видео ягон пухтупаз намешавад. просто хонаи очам рафтагиро нишон додагиам, видео кардагиам. гашничакҳои пали очама. баъд дар оҷо як хӯроки дига тайёр кардагиам. ӯ хӯрока бисёриҳо намедонанд ки чие. ӯра нишон додагиам. тайёркуниша небо, ам хел тайёр шидагиша навор кардагиам. кадоме хоҳиш дошта бошад тамошо мекунанд. агар надошта бошад аз ҳамин ҷои видео метавонед ки бироед. ина инҷа бошад духтарако пали гашничакҳои очаҷонмай. ҳар соҳам хеле очаҷони ман хеле пал мекунанд. гашничаҳои хушрӯ мекунанд. баъд мо меёрем мехӯрем. худованд дастакҳои очам дарда набинад. ина нигоҳ кунед. очаҷонам беҳад ҳунарманданд. бо нигоҳ накардаи сину солшон анам хел гашнич мекоранд. бо ҳоли вай вақте агарота кушава агарот мекунанд.
усолҳо агароти очама нишон дода будам: помидор, болгарский, боинҷон, малина, бо чӣ буда оҷа бодринг, ҳама намуди ҳами сабзавотро дар агарочаи очаи ман ёфтан мумкин аст. Оли ҷае ки ман рафта будам, ҳоли накорида будану дигари сабзавотора хеле гаштничо шудагӣ буд. Ман хеле чиндам, қатим овардам. Чанд вақти дига хӯрдем шаб. Худованд очаҷон ма нигаҳбон бошад, дастакшон дарда набинад. Инаи ёрама барои хона овардан чиндагиём. Як тавақа пур када чиндам, гирифтам овардам ша. Баъд чӣ кардам? Пирашкӣ кардагиём. Ай ҳами гаштничакҳои очам андохтагиём. Оли навори ояндада мемонам, духтаро мебинед. Ана дар иҷа боша, и алафа кадоме мешиносад, дар комментария нависед духтаро. Ира сичак мегуфтиянд. Ана и боша хӯрокша ки тайёр шудаге. Ай ҳамо алаф тайёр шудаге. Ранги сиёҳ-алаф тайёр мекунем духтаро ира. бовар кунед я намуд бамазза буда. Кадоме хӯрдаги ай ҳамин хӯрок метавонед дар комментария нависен ва маззашам дар комментария нависен, ки шумо да маъқул шид ё ин ки не. Мо ҳам хеле бисёрӣ будем, ҳам дар дег ош кардему, ҳам ай хӯроки дигарӣ кардем. Видеои мо ба анҷом мерасад. Хайр дӯстон, то видеоҳои оянда, худованд нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо бошад.